Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи як қатор иншооти муҳим дар қасри фарҳанги ноҳияи Сангвор бо фаъолону сокинони ноҳия мулоқоти самимӣ доир карданд. Нахуст Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи иштирокчиёни мулоқот ва дар симои онҳо кулли мардуми ноҳияро бо ҷашни Рӯзи Ваҳдати миллӣ табрику таҳният гуфтанд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи як қатор иншоотро дар маркази ноҳия ба сокинон муборакбод гуфта таъкид доштанд, ки дар як муддати кӯтоҳ дар натиҷаи амалисозии барномаҳои давлатӣ ва азму талоши ватандӯстонаи мардуми он дар ҳамаи самтҳои муҳими иқтисодиву иҷтимоии ноҳия бо дастгирии ҳукумати мамлакат пешравиҳои назаррас ба мушоҳида мерасанд. аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои таъмин намудани пешрафти ноҳияи Сангвор дар замони истиқлолият аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузории давлатӣ қариб 300 миллион сомонӣ равона шудааст, ки 90 миллиони он ба 3 соли охир рост меояд. мавриди зикр аст, ки дар ноҳияи Сангвор бо мақсади истиқболи шоистаи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду азнавсозии 77 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз сохтмони 15 иншоот ба анҷом расонда шудааст. таи солҳои 2016-2018 дар ноҳия дар доираи ду лоиҳаи давлатии сармоягузории доир ба тақвияти таҳсилоти касбии техникӣ ва идоракунии экологии замин маблағи 12 миллион сомонӣ аз худ карда шудааст. дар доираи 7 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ аз ҷумла лоиҳаи барқарорсозӣ барои азнавсозии инфраструктураи манзиливу коммуналӣ, рушди соҳаҳои кишоварзиву маориф ва ҳифзи иҷтимоӣ 50 миллион сомонӣ равона гардида, татбиқи ду лоиҳа бо маблағи қариб 1 миллион сомонӣ доир ба таъмиру таҷҳизондани синфхонаҳои таълимӣ ва беҳтар кардани шароити таълиму тарбия идома дорад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо таҳлили воқеии вазъи рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳия ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сангвор дастур доданд, ки бо истифода аз имкониятҳои мусоид барои рушду густариши бахшҳои картошкапарварӣ, занбури асалпарварӣ, ҷамъовариву коркарди гиёҳҳои табиии шифобахш, бунёди боғоти нав, афзоиши чорво ва дигар соҳаҳо, ташкили инфраструктураи сайёҳӣ тадбирҳо андешанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мардуми ноҳияи Сангворро ба риояи қонунҳои амалкунанда, аз ҷумла Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳидоят карданд. баъди суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи сокинони ноҳия донишҷӯ Лайло Идиева суханронӣ карда ба пешвои миллат барои ҳамаи талошҳову тадбирҳои созанда дастгирии ҷавонон изҳори сипос карданд. ассалому алайкум ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ман Идиева Лайло, хатмкунандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳия. воқеан имрӯз мо ҷавонони хуштоле ҳастем, ки дар мулоқоти имрӯзаи пешвои муаззами миллат бевосита иштирок менамоем. ҳар як ҷавони саодатманд дар ниҳонхонаи дил орзу мепарварад, ки чунин рӯзи муборак насибаш гардида бошад. масъулияти ватану ватандорӣ ба ҳамаи мо маълум аст, ки аз ҳар яки мо хизмати софдилона, садоқати фарзандӣ, заҳмати бунёдкоронаву талошҳои созандаро тақозо менамояд, то мо тавонем барои оромиву осоиштагии диёри худ саҳми арзанда гузорем. баробари ба даст омадани истиқлолияти давлати ноҳияи Сангвор низ аз нав ташкил гардида ҳам қадами замони истиқлолият аст. ҳоло маркази ноҳия симои худро тамоман дигар кардааст. биноҳои зебову замонавӣ диққати мардумро ба худ ҷалб мекунанд. рӯз то рӯз кӯчаву маҳаллаҳо зеботару дилкаштар гардида истоданд. имрӯз низ бо қудуми мубораки шумо дар маркази ноҳия якчанд иншооти дигар аз ҷумла парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барафрошта шуд, ки ба ҳусни ноҳия зебоии дигар зам менамояд. муҳтарам ҷаноби олӣ, аксарияти ҷавонони ноҳияи мо дар пайи таҳсил, интихоби касб, аз худ кардани техникаву технологияҳои муосир кӯшиш намуда, илму донишҳои нав ва барои кишварамон заруриро аз бар карда истодаанд.
худи ман низ бо роҳнамоиҳои падаронаи шумо тибқи квотаи президентӣ ба факултаи филологияи тоҷики донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ қабул гардида сазовори номи баланди донишҷӯ шудам. бояд зикр кард ки бо талошҳои арзанда ва ташаббусҳои ҷаҳонии шумо ҷаноби олӣ дар ҳалли мушкилоти глобалии сайёра дар даврони соҳибистиқлолӣ пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе якчанд маротиба макони баргузории чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ ва минтақавӣ гардид. рӯзҳои 14-15 июн дар шаҳри Душанбе панҷумин саммити давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои Осиё баргузор гардид ки ин ифтихори тамоми тоҷикони дунёст. миллати тамаддунофари тоҷик бори дигар бо расму оини меҳмоннавозии анъанавии худ меҳмонони ҳамоишро гарму самимӣ истиқбол кард. воқеан ҳам дар шароити имрӯза дар назди мо ҷавонон вазифаҳое истоданд ки иҷрои онҳо барои таҳкими истиқлолияти давлатӣ ваҳдати миллӣ аҳамияти калонеро доро мебошад ва барои ҷалби бештари ҷавонон ба ҷараёни бунёди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва давлати ҳуқуқбунёд нақши муҳим дорад. дар охир барои шумо ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат гуфтаниям ки омадед чун хизр пешорӯи мо сад умеди дигар омад кӯи мо аз қудумат сарвари дилҷӯи мо зиндагии дигар омад сӯи мо пешвои хушқадам хуш омадед нек фарзанди аҷам хуш омадед хуш омадед раҳнамо ва ҳидоятгари ҷавонон. курсии чандум ҳастӣ? ҷаноби олӣ имсол хатмкунанда будам, соҳиби квотаи президентӣ шуда номи баланди донишҷӯиро соҳиб гардидам. имсол синфи 11-ро тамом кардӣ? бале. донишҷӯ шудед алайха? бале ҷаноби олӣ. барои худат касб ҳунар савод дар кор ки зиндагида муҳтоҷӣ накашӣ. ҳеҷ чӣ ки ҷои корам ки наёфтӣ фарзандои худта тарбия мекунӣ. дар оиладорӣ рӯзиҳодорӣ саводам дар кор. мо тарбия мекунем, мо нигоҳ мекунем, мо кӯмак мекунем, дастгирӣ мекунем. ҳасан офарин хон духтарҷон саломат бошед. ассалому алайкум. Асосгузори сулҳу Ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. мардуми ноҳияи Таилара шуморо дӯст медоранд, эҳтиром менамоянд, сиёсати пешгирифтаи шуморо ҷонибдорӣ менамоянд ва ҳамеша дар паҳлӯи шумо мебошанд. муҳтарам ҷаноби олӣ, бо камоли эҳтиром хоҳиш менамоям ки тӯҳфаи мардуми ноҳияи Таиларо қабул кунед. тӯҳфа на пешвозгирӣ худаш тӯҳфа. ин тӯҳфаи расм аст. бишкар олимо як ҷо ташаккур, саломат бошед. ҳасан ҳамин худои таоло ҳарчи орзуи умеде ки дар дили ниятон аст, дар қалбатон аст, ҳамаро насибатон гардон. саломат қабул, тӯҳфа қабул. сабабгори хондани ман ана модари ман аст. падарам намемон, танҳо мемонам гуфта, модарам гуфт ки аз сани бачаам кор мекунам, говтам нигоҳ мекунам, авқотам мепазам, пушоктам мешум, ҳамаша мекунам, бачаам добите браваб хонад. модар чизи азиз аст. вақте ҳаст падару модар ба қадраш намерасӣ. ҳаст. ман ҳамиқа кардам, бо мегам ҳичи накардам. барои чӣ? ҳама чӣ дастамда буд. лекин модарма нигоҳ карда натонистам, падарма соз нигоҳ карда натонистам.
барои чӣ ҳозир месам кӯдакома мегӯм набирома насиҳат мекунам ки шукрона кунед мара нигоҳ накардем модаратона нигоҳ кунед дуо бигиред нигоҳ кунед ҳамин аст ҳама модар дахл дорад калон шидем падару модарро вай мекунем пир шиди як рӯз месенди битонем хабар мегирем не дуои неки падару модарро гирифта накун ман 12 сол падарама дар бистари дар бемории хона нигоҳубин кардам модар ман нигоҳ мекард калон ҳозир чизе гуфтам ман ҳаётӣ мегӯям аз ҳеҷ як чӣ мекард таваққуда болои дастахонда мемон шиками моро сер мекард бисёр бисёр заҳмат кашиданд 7 ятими аз акоҳо додарош мондагӣ тарбия кардан ба воя расондан хонадор кардан дар замони ҷанграфтагӣ меҳнат мекардам кор мекардам дар оилаам дар хоҷагиам кор мекардем то вақти чӣ доштам бораи ҳамин иззати эҳтироми падару модар бисёр бисёр муқаддам нарен ҳаҷ дар дари хонамон чо мерен ҳаҷ ҳар фарде ки дуои неки падару модарро гирифта бошад ҳаҷаш қабул аст хизмати падару модар куҷо мерем инами бом мегӯям сини соли моам як ҷо қариб расид ҳеҷ гоҳ дар ҳеҷ ҳолат ҳамина фаромӯш накунед ҳар ман вақт надорам ман серкорам фарде ки модару падарро дӯст медорад соатша меовад дидорбинӣ мекунад кӯмак мекунад дастгирӣ мекунад табобаташ мекунад ғамхориш мекунад мо фаромӯш накунем модар моро ҳаст карда ба дунё пайғамбарам модар ба дунё аз домони поки модар омадааст ба дунё ба ин қадар мартабаи пайғамбарӣ расидааст аз осмон начакидааст карден тӯҳфаи ман бисёр бисёр зебо ва кардааст қариб асл пайдоштан дасту панҷара бинед кор мекарданд аз мардам бисёр вай кор кардаги сахт ҳеҷ дунё ягон чӣ нагуфтааст ягон чизи на тангаву тиллову накош як чизи фақиронаи вай доштанд суҳбат вай мекарданд дуо медоданд суҳбати ҳам хеле гап мезананд як академик аст маслиҳатҳо вай мекарданд чами хел модар хуб аст сухане ки модар ба фарзанд мегӯяд на занат мегӯяд на духтарат мегӯяд на писарат мегӯяд на набера абера ягон каси дигар ба фарзанд 100 барои модарат бошад барои ӯ ту кӯдакӣ ту фарзанд ҳастӣ ҳамин ки суханое мегӯяд ман нашидам ӯ суханое ки ман аз модар шунидам мегӯяд барои минам нисбат ба падару модар бисёр бисёр агар падару модар намешид мо набудем дар дунё набудем саломат бошед